Ассалому алайкум, бародарои азиз. Имрӯз 10 июла, соат 3:44 ба вақти Тоҷикистон. Бародарои азиз, ярдонагӣ лайка мечахем, ҳатман подписаться мекунем, мисли ҳар вақта. Ва имрӯза курс дар банкҳо: 1000 рубл 119 сомон дар Бонки Миллии Тоҷикистон, дар бонки Эсхат 1000 рубл 119, Спитамен бонк 1000 рубл 119, Ҳумо 1000 рубл 119, Душанбе Сити 1000 рубл 119 ва аввалин бонки молиявии хурд 1000 рубл 117, Бонки Байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 117,50, Казкоммербонк 1000 рубл 117. Коммерсбонки Тоҷикистон да, бародарои азиз, гуфтагӣ нест, ки чанд сумай 1000 рубл, может, 121 бошад ё 117. Лайка биҷахем, бародарои азиз. Раҳмат барои дастгиритон, ай ҳаматон миннатдорам.